Салом. Ҳозир чӣ кардастам? Видео снимат кардастам. Барои ликал тайёр кардан, барои чӣ? Салом куҷон. Салом. Ама хуб. Ҳама хуба, ҳама зура. Ҳозир видео снимат кардам дар хӯрай. Нашуд вот ликала ма уже почти тайёр кардастам. То есть иқайдигаш мона, ҳозир параша пора мекунам, ба параи дигаша. Сумои мара гирифта. Ты сумои мара бигири, мо чӣ хеле мерем? Так штама. О, сумои чӣ гирифта. Ладно. Ты дурак. Бовар мекунед, дар ҳаётам якум бора ки ман румол махшуб ҳастам. Ҳам қарӯз, ина почти як сол дар Тоҷикистон будам, доим хоҳарма дар румол мебаст. Ту беза мебанди, биё иҷо, мегӯ ман тра бандам. Ҳама қарумол ахшум мебаст ки ман уже чӣ мекунам? Одаме ки доим берумол гаштаги ҳами қам мефоридам, баъд доим пеш хоҳарам мерафтам, мегуфтам мара румол банд, мегуфтам ҳама херумол ахшум мебаст. Да ҳами ай омадагим ҳами ҳаракат мекардам ки румол ахшум бандам, румола баста наметавонам. Барои агар аҳамият дода бошед фақат да видеом, то есть чӣ хелиш мебандам, вале то есть ай так маҳкам мекардам, ты просто мепартамаш тамом, лиш би ки ҳами румол боша. Ама уже якум бора бия чӣ румол хушрӯй истода. Хоҳарам да гирифтам, сурат рӯӣ кардам. Ту нигоҳ гуфтам ман чӣ румол, ман чӣ хушрӯ бастам. Намешава бача монда. Штатива нигоҳ кунед чӣ кор карда, ҳозир ман нишон диҳам. Во, штатив тораш нестай. Ва, тораш вообще нестай. Ну, зай, ти камеру-то не трогай. Не, бихезен кове. Ҳозир ман инора бояд пора кунам, снимат кунам. Меғалта, потому что меғалта. Ты хоть меғалту не сбоду. Ох, зай, ты смотри, вон сверху нету вот этого вот. И как я буду? Ну-ка посмотрим. Ма уже тамом кардам ликала тайёр кардан, почти як соат ё ним соат ма фақат ликал тайёр кардам. Пока ма да иҷа ликал тайёр карда, 6 та ҳушум ба видео снимат кунӣ. Кудако ҳами хелхонаро барда кардия, ҳамаи суратои мара бировардиан, ай чуна ур сурат бироварда бем. Ҳамаро бировардан чит пит кардаган. Иноро ҳозир ҳама ал нигоҳ кунед чӣ беспорядка. Ҳама сурато бировардаги штатив. Ай, закончила выкраивать лекалы, то есть построение лекалы, все. Ҳамаро гирифт 2 сантиметр дар хӯрай. Ой, насиб шава пага пора мекунам платьяро. Пора мекунам обязательно нишон. Чӣ мара даҷа шинондаста? Ина шиштам баъд. Ин мара даст пома бастани, ин духтарак даст пои мара бастани. Ҳава да комментария пурсидан ки кудакот мош субсуқ. Ту мара киштани нест случайно? Что-то птица. Ох, дастом так камера зай. Поцелуй маму. Поцелуй папу.